тамошобино духтаракои аҳли команда наконец-то компания ҳамо креме ки мо ждат доштаем бировардак. Нигоҳ кунед. Крем воск барои ҷойҳои сухой мега, лекин и барои и яра, и ҷои ягала доначаҳои беҳудае ки меброя, ҷои байнои чилико ки қоқ мешавад дар хоришак медроя, тамоми узви бадан ай нуки сар када то нуки чилики пои мора фоидаша мерасона. биёй ҳуй мекунем мебинем. нигоҳ кунед, плюсак мондагиай лечебни. фақат куҷоятонда ки мекунен аввал собункати шуен ки микробоша кишен қоқ кунен ба аи крем истифода барен. Крем кани пусти ма сухояй не я буи ба маза мекуна, атаги хебуна мекуна. вақте ки меша ки тана ҷӯш нестай, я буи ба маза меброра. сразу мешина мылой макад, чиликома мылой макад. Компания действительно компания проверенная паухаро бо бовари пур метонен нигоҳ бо қитичаш калонай заказ кунен. И бояд дар хонаи ҳар яки шумо боша ки и ҳамчу аптечка барои мо шумо мерава, барои худмон ва фарзандамон ҳамеша истифода барен. ҳамчу малахтилинам ҳатман гирен.